سلام به همه زنهای خونشین. میخوام شما رو به کار دعوت کنم. کار در کمپانی فابریک. شما از خونه نمیبراین. چه خیلی که میبینین ما فقط مغازین خود رو علیش کرده برای زندگی خود خریداری میکنیم. میتوانیم به خشتورمون از خونه آنلاین و ویرام روان کنیم. کمپانی فابریک بهترین بونوسا و آیلیکای خوب دارد. غیر ما سکیتکا بار میگیریم. بونوس آیلیکا بهترین است که ما پدرکه ها از طرفی کمپانی فابریک. زنهای خونشین، شما میخواهید کار کردن، مرحمت نامروی من پورا کرده شما رو میفهمونم. گروپای کاری ابوچینی همش از طرفی ما از دوستانی عزیز. کار از خانه نمیبرایم، فقط رجیستراسیون میشه. ما هم رنگ شما هم خیلی این نمر دیده زنگ زده فهمانده ما را با کارم خیلی رحمت که ما زنهای خونشین دباوی چیدیم ما کار کردیم. همش طریقی آنلاین در خانه. میخواهید کار کردن، مرحمت دخترا. نمرای من فقط واتساپ دوستانی عزیز. شما هم صاحبی توفه و صاحبی همه خیلی آیلیکای خوب، بونوسای خوب شوین. آرزوهای خودتون رو عملی سازید دوستانی عزیز. خیر. ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳар як шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир бошад аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, чорум ряд, магазини Абдулло гӯя нишон метиҳам. Чорум ряд, ряди анамихел пардаҳо ҳаст. метавонед биёед ози аз ҳамин дукон ма шумода нишон метиҳам. арзонаи пардаҳошон аптовияй инчунин ҳама намуд ҳамхе ва ё доранд. украшениё бу ҳамхе аксессуарҳои ҳар хела ҳастай. метавонед ба ҳазир омада тамошо кунед, бинед ва интихоб намоед. хулас ҳозир якта ба якта ма шумода нархора мефаҳмонам. ино чандоянд? анамино 80 сомона параш ё я дунаш? анамино 80 сомони параш. инош 35 сомона. анаи намудаш? инаи намудаш бошад 50 сомон новинка барои парда. анаи бубончо аз 20 сомон сар мешавад параш. инҷода бо бисёрай ҳозир бо нишон метиҳем. кани магнито. анамихе магнито ҳастай дӯстони азиз, марҳамат. ино параш чанд сом? параш 40 сомонай. ҳозир ман фақат аксессуарҳоро шумода нишон додистам. давоми видеода бошад боз дигар вайёра нишон метиҳем. пардаву дигар чизора. ана ино бобончикои калон парошон 70 сомон, 60 сомон. ай ҳама қиматаш чандай? 65-70. хулас анами хел буд аксессуарҳо барои парда. ҳозир бошад ана ин вайёра мехом нишон тиҳам барои листошастҳо. амуно ино чанданд? 55 сомон. шанел чанд ранг дора. баландишон чанда? баланди ино 280. баъд ана блесдоро чи? барачаи ана дидед барачада пардавада омадай 40 сомон 1 метрш. дидед баландишон чанда? 280. иноям набинед барачаҳо чанд ранг доранд. чиқа рангҳои хушро доранд беҳад фасон. амрамро чанданд? 320 будай баландиша. анамин мрамрора 65 сомон 1 метр шай. качествои олиш, качествои нағзш. и тараф чи чанди? велюро. Мани намудаш ҳаст 55 сомон, мани намудаш ҳаст 35. поёнда ана ин намуд велюр 35 сомон метраш. ана ин боло будагиёш бошад 55 сомон. 55 сомон. инош матовия на? поён будаги 35 сомон. матовый велюр, боло глянцевый, блеск доранд. ана қисми поён ҳамаш 35 сомон. ана марҳамат бинед. глянцош чи? достони азиз, ана ин намуд велюрои 35 сомонае ки матовӣ доранд. инчунин велюрои 35 сомонаи глянцевиам ҳастай. бинед рангоша, метавонед аз иноям интихоб кунед. ино баландишон чандай? баланди ино 280. ина дидед чӣ хел рангҳои хушро доранд. евростил. каседа дар кор бошад нависед бо пиратар омада аз анами магазини Абдулло мефаҳмед. хулас
اینم خیلی новинко حاضر باشد از آن اینا новинко نشان میتیم اینا چندی Хадакано 95 90 арава. از 90 سومون Та 110 сом аст. 1 مترشه از 90 سومون تا 110 سومونه هم خیلی از دو طرف میبیانگو گردین میگن ایره Рахтайда гул дорад. آها 1 مترش Ин 90. 90 сомон ана минамудша дидед аз ду тараф ҳам хеле гул дорад барои листо хушбай ҳамин як вайш чанд қай Ин се барай. Аҳа. Баланд сом мешад. фаҳмо Агар баланд се будай хоҳед агар якни метра метавонед аз байн бурен аз ду тараф мешавам хеле гулдор а касоне ки мехоҳанд ки мисол тирезада ҷинҷакш бисёр биёя ҳам 3 метр аз як тараф мегиред сета аз дигар тараф хулас 1 метрш 90 сомон ана ин намудош чи ин 90 то ҳамин 90 сом. аҳа ҳамаи ҳамино 90 сомонӣ будай дид ҳамаш ҳамин фасонш ҳам хеле ай гулошон дигар инаи новинка инаш чанд пул Ин 110 сом. ана ино 110 сомон метрш дидед ин материалш ҳам дигар хеле баъд байношта гул дорана аднатона нестай бинед чӣ хушрӯям 110 сомон 1 метршай метавонед ки аз иноям интихоб кунед ози иам ранг дорада рангуша пешниҳод мекунем бинед рангуша аҳа ана кабуд дорад сери коричневӣ молочневӣ баданаи модашидагая ози бисёртар мегиранд бирӯза анами хеле сери анаи бирӯзовии чомнутар хулас анамиё ҳамаш новинка будянд ана инош чанди Ин тараф 85. анаи тараф 85 сомон то охира ягон ташаккушода нишон метиҳед тамошобинони азиз бинед анаи намудаш 1 метраш 85 сомон марҳамат метавонед аз анаи нош интихоб кунед уҷада ҳар хел гулош ҳастай кадом гуле ки хитонда дар корай метавонед интихоб кунед бори дигар такрор мекунам и дукон дар бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза чорум рият магазини Абдулло гӯян нишон метиҳанд рақамҳои соҳиби анамин дуконама мемонам метавонед бо хучонкатӣ гапзанон кунед дигариш ҳамнишон и дига гулоа ина марҳамат иноям 85 сомона метраш баъд ҳозир дӯстони азиз хайтек буромадагӣ аст ҳар хелаш мана стилои хайтек кати ремонто кати касе доранд мисол метавонед аз амино гирен новинко будян ино чандан метрошон 55 65 75 80. аз 55 сомон сар мешавам стилои хайтек то 85 сомона нархи 1 метраш ина уҷма шумода намхе нишон метим бинед ина гулош калонтара инаш майдая ази бо блескош бисёр таракош ҳаст инаш бо дигар хел тамоманай дидед анаваям хайтек ана ин блескош бисёрай и бори навомадагӣ бори новинка ина рангошон ва ана ин стилам навомада ҳамхе гуло дидед хушбай ҳаме 85 смаш ҳами бошад ин ранги ҳамхе зинда 3D барин стилои хайтек хулас кадомиш ки дар кор шид метавонед омада бо аз наздик хитон бинед бо чизе ки аз наздик мебинед дигар хелай ҳозир мехоҳам барои шумо пардора нишон тиҳам турора аниқтараш аз аминҷа сар мекунем анамун тура кушодагӣ буде хушрӯ буд як бор мумкин бошад ин чанд пул 55 сомон 1 метраш бори киҷоя бори хитой барое ки шумо борои туркиям доред ку 55 сомон 1 метраш ана бо дигар хелош чи мана 75 сомона 3D я гулош буромадагӣ мана 85 сомонаш ҳастай ин чандай ана ира бинед ина ино 110 сомон 3D ян 1 метри ҳамин тур 110 сомонай ин чандай инам 110 сомон борои гуванҷов ин чанд
این طرف 110 сом. ҳамаш то охира ин тараф ҳамаш 110 сомон буда 1 метраш. марҳамат гулошон ҳаним хел гулои хушрӯ 3D то поёна мехоҳам шумода нишон диҳам ки интихобтон осон шавад. метавонед ки аминора сурат гиред кадомаш маъқул шид худи соҳиби анамин дуконда нависед суратша партоед дар WhatsApp баъд доставкаша шумода мефаҳмонам. мана дидед ин тараф чандиян این طرف 45 ریبل кадомеш бошад 45 сомона. тамошобинони азиз анамин чӣ намуд туреки ози аз ин тараф мебинед 1 метраш 45 сомон. И бори куҷо бори туркӣ бинед чиқа гулои хушрӯ. ино баъзеёш қимат будан ана ино дар хотирам ҳаст ки қимат будан. ҳозир 45 сомон. марҳамат метавонед омада аз наздик бобинед. мана 45 сомона дӯстони азиз. бори дигар хушрӯтарак якта ба якта шумода нишон диҳам ки бинед. анамихе туро 1 метраш 45 сомон. бисёр гулои хушрӯ доранд. худошон туркиян сетичниҳои турецкиян. набинед аҷоиб фасон. инамудам нағзакак ана ин якта вишивкадор дидам амиҷа инамиам қимат буд. инаминам арзон шуда иё қимат будан. дӯстони азиз касоне ки наворои моро тамошо карда будан пеш аллакай медонанд ки нархи ино ба фикрам чанд буд 70 буд 60 буд 65-70 сомон буд пеш. ҳозир бошад 45 сомон. кам мондагӣ барои авай распродажай. азиза аз он тараф бо нишон метима дореда. ана тамошобинони азиз аз ин тараф бошад турои туркӣ новинка. ино нархошон чӣ хел? اینو 60 сомон 85 сомон. дӯстони азиз анамино 1 метраш аз 60 сомон сар мешавад то 85 сомона. ҷа ҳар хелаяй вишивкаҳошон ғафси хушрӯ. мана гулои ҳар хела узорошонам ҳар хела. хулас метавонед ки хушрӯ ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. чӣ қадар новинкаҳо бисёр омадагӣ ҳаст. хеле шида буд мо видео кардагӣ набудем дар ин байн. бинед ки чӣ қадар распродажа шидай чӣ қадар бори нав омадагӣ ҳаст. вишивкаҳои касе ки мехоҳад ки вишивкаш бисёр бошад то болора марҳамат ана ин намуд моделам ҳаст. чанд намудаш ҳаст. ана ин намуда бинед бо чӣ хел хушрӯча. хулас дӯстони азиз кадомеш ки дар кор шид дар савдогар нависед дар рақамҳои савдогар бо шумода мефаҳмонад. бо ҳамин видеои имрӯза ба анҷом мерасад. хайр то видеоҳои оянда саломат бошед.